که سبحانت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب رب. ассалому алайкум дӯстони беҳтарини ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ма хостам ки барои шумо кор дар ширкати Faberlic дар хона нишаста кора пеш барен, кори беҳтарина, коре ки ҳаст ки маҳсулоте ки дар ҳами каталоги ҳами компания мефурӯшанд ҳамаш барои рӯзғори мо дар кора. аз ин ҷо ҳам харидорӣ мекунем, ҳам плюси харидорӣ скидкаи калон ҳастай, бо тӯҳфа дора. вақте ки мо шагоша мегзарем, ҳар як шагда ба мо тӯҳфа дода мешава. вақте ки мо ба правилаи ҳами кора обучениро мегзарем аз ҳами наставнико, ҳамаша ки ёд мегирем, мо вақте ки ҳами кора аз худ ки кардем, ҳамаш бо тарзи осон пеш мерава. вақте ки роҳоша ки медонем чӣ хел кор кардан дар кора, ҳама сиру асрори ҳами кора барои шумо наставниктон гап мезана. чӣ хеле ки хучона ёд додагиянд, номерошон дар рӯи экрана нависен. ҳамаша чӣ хел ранги хучон ки пеш рафтанд ба шумо ҳам ёрӣ мерасонанд. дӯстони азиз, агар ки ин кор даромад намедошт, ин кор маош намедошт, тӯҳфаҳо намедошт, занҳои мо инами хел кор намекарданд. бинен ки рӯз то рӯз чӣ хел кор кардестиянд, пешравии ҳами кора ёфтестиянд, зиндагишон пеш рафтестай. аз мағоза ки чиз харидем, ҳеҷ вақт ба шумо тӯҳфаву скидкаи калон нестай. номерашон дар рӯи экранаи марҷонада нависен. ҳама нозукиҳои кора барои шумо меомӯзонад. регистратсияш бесплатняй духтаро. номерашонда нависен, пушаймон намешавен. ҳамаи кора барои шумо ба осонӣ мефаҳмона, ҳамроҳшон кор мекунед духтаро. имрӯз тарзи тайёр намудани мурғ дар духовка бениҳоят болаззат мешавад духтаро. ҳам лаззаташ ба мисли шашлик мешава, мариноване мешава. ба ҳамин рецепт тайёр кунем, пушаймон намешавен. барои ифтортон духтаро, анамиҷа ма якта мурғи селикома ҳозир майда мекунам. мурч, тухми гашниҷ ва мурчи сирх, мурчи сиёҳ, мурчи сирх гирифтагиам. баъд намак иҷада, чеснок 3 дона, каме об ва обш ҳами ним пиёла зиёдтарай. баъд уксус, 2 қошиқ уксус ҳамроҳ мекунам, 1 қошиқ шакарай да ҳами об. иҷа ҳамаша ҳозир ма якҷоя мекунам. пиёза аз тиёрка мегзаронам, чеснокам аз тиёрка мегзаронем. пиёза аз тиёрка мегзаронам, бояд сокуш броя майда шавад. чиқад питатсаи ҳами даруни мурғда хушрӯ маринованӣ куна. беҳад як намуд маззашам аҷоибот мешавад духтаро. мурға ҳозир ма майда мекунам духтаро, 4 тақсимаш мекунам. анами намуд 4 тақсим кардам. алакай сар мекунем об, 1 қошиқ шакар, 2 қошиқ уксус аралаш мекунем. болои ҳамин мурғда мерезем. аввал намака сар мекунем ки намак дар ҳамаи ҷош шава, барое ки ҳар кас бо таби дили худаш намак мекунад духтаро. кадоме ки бо намакша бисёртар истеъмол мекунанд, бисёртар андозен. ма ҳами 1 қошиқча пур намак андохтам. ҳамқа кифояй. ҳай бо кадоме ки хеле шуртарак мехӯранд, бисёртар ҳамроҳ кунед. ана мехел пиёзам ай тиёрка гузарондам, бинед чӣ хел майда шуд, реза намекунем. чеснокам ҳамчунин. приправош ҳами 3 намудай: тухми гашниҷ, мурчи сиёҳ, мурчи сирх. беҳад болаззат мешава. мемонед ҳамира 1 сутка маринованӣ места, барое ки 1 рӯз пешакӣ кардан дар кора ки хушрӯ мариноват шава. вақте ки дар духовка ҳам ки пухтен, фарқ намекунен ки и дар духовка пухтага ё дар алоб. беҳад болаззат мешава. анамхе бо даст ҳамашам ҳамроҳ мекунем ки ҳамаи ҷоштана бо ба корча яду ҷоша буридагиам ҳамуҷоштам мариноват шава. баъд 2 қошиқ томат ҳамроҳ кардам.
барои рангаш дигар шудан. Анами хеле рӯзи дига шай духтаро як рӯз истод, мариноват шуд бо ҳамроҳи картошка. Картошкарам хеле борики бад намебирин, тинник намебирин. Анами хеле камтар ғавзтарак. Обша бинен камтарш мондак. Ҳозир дар духовка мемонем вақте ки мепаза. Баъд обша мерезем духтаро. Об меброра, у сокша ай даруни мурғо ай мепартоем. Ана ай соки ки мондагиям, и смеси ай даруни ҳами хидмон тайёр кадаги ай. Баъд болошда мерезем. Иҷада камтарак шӯрбои хеле макарондор кардам. Лапша шӯрбо кардам духтаро, барое ки якам камтар ай ним косаи бихӯранд. Баъд чӣ мекунем? Мурғ мехӯранд. Барои сад накунем, мурғ хӯроки дуюм мешава. Сахтарак ай. Гудако ки ҳама рӯза доранд, аввал камтар сабукак бихӯранд. Инами духтаро бинед сирхак шудак. Ҳозир обша, инами оба ма ҳамроҳ кардам, ай ҳамо косае ки оби мурғ буд. Бинед 10 минути дига духовкада мондам, оба чӣ хел кашид гирифтак. Агар ки мо обша надозем, картошкаҳо қуқак мешава, мурғам сочнӣ намешава. Вақте ки оби ҳамо смеси тайёр кадагимона камтар дига мондагиро ҳамроҳ кунем, ҳам хел сочнӣ мешава. Бо агар рамазон ки набоша, бе рӯзагирӣ боша, шумо метавонед ки ҳам хел обша надозед. Ман бисёр вақт меандозам ки сочнӣ шава, ҳам гудакода хеле сахтӣ намекуна. Ҳам картошкаош сочнӣ меша, ҳам мурғаш сочнӣ мешава. баъд иҷада пиёза ҳамроҳи укроп, уксус барои ҳамин мурғ тайёр кардам. Беҳад ҳамин мурғ қати пиёз бо лаззатай. Духтаро ифтори ман инами буд, намиқа чизо ман пухтам. Ҳозир бо баъди ифтор як намуд ширинӣ мепазам барои саҳархӯрака. Ман камтар кор доштам, як ҷо рафта будам, успед накардам, барои пирожнӣ пухтанӣ будам. Хай ифтораки кардем, бо пирожниам пухтам, ҳамаш дар як рӯзай. Баъди ифторкунӣ боз пирожнӣ бо лаззат пухтам. Ҳозир рецептша барои шумо нишон медиҳам. Беҳад туркияй барои ифтортон шумо тайёр кунед. Иҷада шириниҳои магазинӣ бировардам, барое ки саррӯсима будам. Пешакӣ мурға тайёр карда будам. Ҳамин хел далис рехта сраза пухтамша. Алоби баланда бипазен духтаро, барое ки мариноват кадагин худаш гӯшт тайёр ай пухтанда. Агар паста бипазен, дер мепазад, хеле сирхаки хушрӯ намекунаша. тарзи тайёр намудани пирожни бисквитни 5 дона тухм, 1 пачка разрыхлитель, ним пиёла роған, баъд 200 грамм шакар, бинен 1 стакан қариб пурай. Баъд иҷада ма 300 миллиграмм шир гирифтагим. Шир бояд гармак боша, шири хунук қатӣ накунен, шири гармак қатӣ кунен. 30 қошуқ орд мерава духтаро. 30 қошуқаш 410 грамм мешава. 410 грамм ма иҷа орд гирифтагим. Ба шумо ҳам амиқа ба қошуқ бигирен, кадоме ки тарозу надорен духтаро. Анамиқа чиз маҳсулот мерава. Дар духовка дар ҳарорати 180 градус мепазен. Листи ма 33 ба 31 сантиметрай. Сар мекунем аз тухмора ҳамаша сафедӣ ва зардиши якҷоя. Каме намак ҳамроҳ мекунем, бо миксер лат мезанем то камтар сафед шуданша бо ҳамроҳи шакар. озир камтар бо намак мезанем. баъд шакара ҳамроҳ мекунем, 200 грамм шакарай. ба миксер лат ки задем, камтар сафед мешава. ба шира ҳамроҳ мекунем, равғана ҳамроҳ мекунем. охирон орду разрыхлителя якҷоя бо ягон элакча, барое ки воздушни биёя. инамихе духтаро, орда виши сортам набоша, орди якам қатиам мешава. ҳозир чем ордои виши сорта. ҳай виши сорта ма дар бисквито истифода мебурдам, ҳозиро ба орди якам мекунам. Анамиам бо хушрӯ аҳамиятен аз ордам вобастагӣ дора. Ма рецепта точ в точ метим, ягон чи секрет надора духтаро. Шумо фақат ами ордам аҳамиятен. баъзе орд абъём наметия. Ма аз чӣ фаҳмидам, ба виши сорт хамир карда будам.
ҳамин хел орд сис шудак мепазям сис шудестай баъде ки мепаза қоқ мебӯя нон ки вай равған дора ҳамин хел орди мисол дигар орди якум қати мепухтам ин хел намешудам я рецепт қати мепазам фақат ҳамин ордам бисёр вобастагӣ калон дорад духтаро вақте ки орде ки пастаяни мегири нағзе ай ҳаму харидорӣ кунен ҳозир бо орде ки номдор бо дар ҷои мо ай ҳаму гирифтум виши сортш мара падвадид кард ай ҳамин ҳисоб дигар ма орди якум қати кард орди якум қати истифода мебарам ҳатто бисквитто ман ба орди якум пухтестам ина бинен чӣ хел меах ки мебия и туркияй духтаро и бисквити туркияй ҳозир ма сугушони малакора бо ҳамроҳи какава ма какаваи рахата истифода бурдестам барое ки какаваи рахат ихе серанг намекунад лекин ҳамин таъмш ранги шоколадай беҳад ҳамин ҳозир сугушони рахат кунам маззаи ҳамин ҳардуш ранги шоколад мешавад беҳад бамазза мешавад ҳозир болошда ман ҳамин хел мекунам баъди бридан барое ки ҳаму ҳар ҷое ки бридагим аз чор тарафаш ҳамин крем мереза беҳад бамазза мешавад и як намуд ширинии туркияи сиёҳша ҳама мекунам и сафедчай ба 5 дона тухм як лист калон мешавад як листи калон дайнами листи 33 сантиметр ба 31 сантиметр бо баракатай рецепташ гӯё дастрасай ҳама монда ҳастай осонакай ба тайёр куниш ҳама чиза меандозӣ миксер мекунӣ ба уложда маш чормағз кардам инам хел бо бениҳоят бо лаззатай бо ҳамроҳи чормағз духтаро тайёр кунем пушаймон намешавен саломат бошен дӯстони азизи ма ки ҳамроҳи ма буден дастгирӣ мекунен наворора бениҳоят комментарияда барои саволи подписчик навистаген ҳаматона ҳазор раҳмати калон барои адрес додагитон барои магазинои крем саломат бошен дӯстони беҳтарини ма ки ҳаматон ҷавоб доден худованд нигаҳбонтон боша худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша худованд дар ин моҳи бузург ба ҳама нияту орзуҳое дорен орзуҳотона амалӣ гардона гуноҳҳои ҳар яки моро бубахша худованд дар куҷое набошем нигаҳбонмон боша дӯстони азизи ма саломат бошен шумо беҳтарин инсонен то наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошен дӯстони азизи ма